yourself. Ассалому алейкум, мухлисони азиз. Ҳа, мо мумкин як кафкӯбӣ кунитон, як гарм шавим секин. Раҳматҳои калон, саломат бошитон. Боз як бор дигар ассалому алейкум, мухлиси ашадии стендапи Хуҷанд, хуш омадитон. Инак имрӯз нашри панҷумини барномаи стендапи Хуҷандӣ. Ман ҳамаи шумоёнро хуш омадитон, нури дида тоҷ бар сар мегӯям. Аз шумо ман мепурсам, ки ким якумин бор имрӯз стендап омад? Як кафкӯбии шумо. Беҳтарин, беҳтарин, қариб нисфи зал. Хай, нисфи зали дигарамой, значит, мо гум кардем вай барноманда. Ман гуфтам, Алишера сар натим гуфтаги будам. Хай, сек-секин стендап авҷ гирифтост. Ман хурсанд, ки мухлиси мо бисёр шудосянд. Чӣ ки дӯстон, стендап дар дигар давлатҳо, дар дигар шаҳрҳои ҷаҳон бисёр авҷ гирифта шудааст. Бо забони англисӣ, франсузӣ, ҳиндӣ, хитоӣ баромад карда шудам. Мо мехостем, ки дар Хуҷанд ҳам, дар Тоҷикистон ҳам бисёр ин жанр авҷ гирад. Ин жанр ба одат кардан сали душвортар аст баъд аз саҳначаҳо. Кани ман ба як кафкӯбӣ кунитон, ки ким территорияи юмори дӯст медошт? Беҳтарин. Ким стендапи Ҳабибҷона дӯст медошт? Манамин тақрибан ҳозир ситуатсияи ваи мо, ҳами хел мухлисои мо тақрибан ҳамин қадар чанд касе ки территорияи юмор гуфтам, ҳамин қадар нафар одамо умуман жанри миниатюраи нағз мебинанд, саҳначая. Он касоне ки Ҳабибҷон ба кафкӯбӣ карданд, инҳо хешои Ҳабибҷон мебошанд. Не, албатта, вай ин мухлисони ашадии стендап мебошанд. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки агар хандатон биёд, ханда кунитон. Надоритон дуни худатон, вақте ки шумо торикинда шидитон, вақте ки инҷо бачаҳо баромад кунад, шумо истон, агар, конечно, бачаҳоям ҳайрон мешавад, ки шумои хандон достми ё дурунтона бравон достми. Так, баъзе бачаҳои шӯхиҳош медарод, баъзеш мумкин надарод. Баъзеҳошон ҳаққони якумин бор микрофон қабул досиянд, баъзеҳошон якумин бор саҳна баром досиянд. Аз шумо мехостам, ки шумо агар тонитон камтар дастгирӣ кунитон, худаш мефаҳмитон, номошон мефаҳмитон, ким мисол якумин бор баром дост. Ман ҳамоя хай пешки шумо мегӯям. Вақте ки шумо мебинедтон, ки одам уже даҳумин бор баромад кардааст, метавонитон ханда накунитон. Агар шӯхиш ин қадарам шумо маъқул набошад. Лекин бачаҳои ёша ҳамашонро дастгирӣ кунитон, ман хурсанд мешавам. Имрӯз баромад мекардагиҳои хештаборашон ҳай мегон кас чапак зинтон кунем? Беҳтарин, беҳтарин. Ман акун хурсанд мешавам, агар мехоҳед дастгирӣ кунитон. Албатта, барномаи мо стендапи Хуҷанд бесарпараст вуҷуд намедошт. Барои ҳамин ман миннатдории худро ба сарпарасти кул бонки Эсхата мерасонам. Як кафкӯбии шумо барои бонки Эсхата, ки лоиҳаи стендапи Хуҷандро дастгирӣ мекунад. Ба нӯшокиҳои ташнашикани Мерси Баку як кафкӯбии шумо ва кафкӯбиҳои шумо барои нӯшокиҳои нерӯбахши Марко Поло аз ширкати Сиёма. Як кафкӯбии шумо. Раҳматҳои калон, ки ин сарпарастҳо моро дастгирӣ мекунанд на танҳо бо маблағ, балки бо нӯшокиҳошон. Ҳавоҳо гарм буд, мо бисёр нӯшокиҳои Мерси Бакуро истеъмол мекардем ва нӯшокии Марко Поло ба мо нерӯи чӣ гӯям, нерӯи ҳамин ба қувват мо медод, ки мо шабона хоб нарафта ҳар хел шӯхиҳою ҳазлҳоро барои шумо ихтироъ кардем. Марҳамат, гузашта шинитон, меҳмонони азиз. Ба ҳазур телефона тонитон, телефонҳои куштамонитон хомӯш кунитон. Фақат ба саҳна, фақат ба саҳна. Имконият бошад, агар шумо стендап комик, яъне ин ки баромад кардед, ки шумо савол тиҳад, ҷавоб титон. Ҳамтуш ба баромадаша набуритон. Хай, агар ҷо хандовар баромад накунад, агар Камакакча инсофам дакор, чапак зенитон байлашми. Як кафкӯбии шумо барои худатон, саломат бошедон, раҳмат. Камтар вақтона гифтагӣ бошам. Инак мо сар мекунем. Якумин стендап комики мо якумин бор саҳна буромда истодааст. Умуман аз ин пеш ҳозир бо гуфта метиҳад ки ҷо ба кор карда истодааст. Муинҷон со алейкум. Насро чӣ хел? Хайр мама, ки набинем чӣ? Ҳама салом алейкум. Номам Муинҷон. Писарчи Муинҷон Шодибоевич. Деде Азимхон дигар ки деде ман ҳеҷ кас намешиносад, аммо дига намегӯ. Ва ошнои Азимхон, ошнои Азимхон будана анча плюсош ҳай. Ва дусечи гуфта мегирам, якуме фарах ба деражинти бепул мемонӣ. Дуюмаш любой мероприятие шава атрофи резидентҳо территорияи юморе даромад бепул. Сеюмаш чунки шиносаи мӯл любой ҷове м гапаш мегузара, ҳама кор ҳал мешавад, ҳамаи ӯи Азимхон. Раҳмат, раҳмат. Ҳамин гапа роста хонача ремонт ка додам бепул. Ҳамин ҳисоб ка бурондабу. Ҳамин 21 сола ман бошам, гап ин 21 сол деражини фарах ба сатҳ едам. Сарано пули ремонти ҳатто хоначон мебурод. Мана якуми октябрам шуд. Сезони гурез-гурез сар шуд. Студентҳо дуо кунӣ даромдан. Нархи свет қимат шуд. Телефонда заряд мондам ям метарсе. Сони ми аҳамият додам, где-то ми як сол эси, когда вам ош мекунам. Як сол эси ми ош мекунам. Ҳар фақат сурати гӯшта тамошо карда мехӯрам оше, так как нест қимат. Ҳама хел. Раҳмат, раҳмат. Гапа росташ, ҳамин аҳамият додам, ин духтаро ки гапат мегирезад ку, адо де ҳичи гавза намешавад. Мы с тобой не пара, мы с тобой расстаёмся, мы нам не суждено, или дизе, а рост ки хеста мебуравад. Где-то як ним соат боем, мехоҳем мешавад хурсанд бурафси хона довольный, а якта байд соф шудам гуфте. Лекин промежутки где-то як 30 минуто сообщение мебиёд. Хавотир навишед ман хонанде. Гапа роста пеш аз инанги випуском мебурондиги будам, так как сезони кор буд, корро зуда гирифтем. Действительно мехе, ман якум сентябрги реально кор мекунад. Ман усто, устои отделка, ҳамин дури хонтума любой кор, шани потолок гипскартон задан накор, обои задан накор, кафли задан накор, ҳамааши метавонам. Ин реклама не. 92 7 0 7 0 7. Ава. Ҳамин ман дига устоҳои намедонаму, ман ҳаракатими инструментаме, ҳаракати инструментам как духтар мебинам. Масалан, амбур. Амбур ин духтаре ки кисте мегазад. Отвёрка. Отвёрка. Отвёрка ин духтаре ки хлаканту кор мекунад. Кали семерезе гарам мекунад. Раҳмат. Шпатель, шпатель бошад, ин духтаре ки косметика арӯи нест месовад. Ҳамин якта заказ гирифтагӣ будиму, соҳиби хона дута занакҳои ёш буд. Ҳамин телефон кардам, гап задам, ман хай гуфтам, хонатон фалон чӣ мебурад, ин мебурад, вай мебурад. Гум, ҳам маҳаллашу устоҷон, ман шумо якта гапам ҳаму, а нархи гуфтагитон кама какча бошадам, он нарх барофта 1000 сомон патоид халос гуфтам. Хай, вай 1000 сомон патоид, ман рафта 200 сомон кор кардам, дар кор ме? Балаш. Хай, як илоҷ ки муросо карда договор кардем. Хай, аз он бошадам, хай чи рафт корчи буд кунам, рафтаму. Рафтам, соҳиби хона сар кардам. Ман як гапа роста пеш аз шумонги устоҳо обои задӣ будам. Кама какча му шоф мондагӣ. Де гуфтам, ҳама ябу даромада бинедум обоиҳое гуфтам. Даромада дидам. А действительно, эсо ҳама устоҳои новичок задагӣ де. Ҳама шофаш бик дета бо Ярулон обои мебуравад гуфтам. Сони рама. Сони хай обоиша кандан нагуфт, обоиша кандум, бенам якта шкаф истодааст. Шкафи медонтом чӣ хеб аст? Шкаф ҳам барои аҷом бас, аҷом мемонӣ. Ҳам бо вай шкафи ҳам ту ҷумонега обоям мекӯчад. Ҳа сони соҳиби хона харид кан омадану як гила чиз харид ки исӯсу омадану устоҷон ҳамин ваннами панҷум этажи хонама зада метидам гуфтам. Ва ҳайрон, ине зе панҷум этажи мезанем, ҳамин якум этажи зани шумо удобно мешавад гуфтам. Ҳане устоҷон мақсади ман ҳамин ки ман то панҷум этажим буромданам обу арақ зер кунаму ба оне мумкин ҳӯбоз кунам будам. Хай боз они сар кардам. Устоҷон, ман ин унитазам аз Германия овардагӣ. Ман ин раковина аз Швейтсария омадагӣ. Инаш балои баҳтар ман элнту буд, вай буд. Мебахшитон. Ҳамаи ин чизҳои шумо аз Германия гирифтосид, аз Европа ман алуҷо гирифтосид. Чун мо олико гирифтосид, мо олам аз Тоҷикистон. Раҳмат. Ҳамин якта хона паркет задиму, паркет ҳамин хел чиз ки када ве полма мезанӣ, дигар арӯз ҳеҷ кор кардан дар кор надида, ҳамто худаш мегарди. Лекин ман баъзе одам ҳайрон мешавам, паркета қимат ба кедитон, ҳамин хел пул расход кедитон. Аболош гилем мекушоитон, байлаш. Гилем чиркин нашавад, гуфта аболош бо суфа мекушоитон. Суф чиркин нашавад, бо аболош салафан кушодаги. Ҳама ҳайрати шумо гапам, а? Чун ҳамин када хонтом усто кор мекунад, фақат ош мекунад то обед, бе? Майлаш, моям фаҳмидам дар кор. Хай ганда обед надеваям, масалан. Хони шумо ош мехӯрем. Хонава равам, бувам, ин бачам ако монду шуда мебиёд, ин ба ош кунам, физа ош кедагӣ. Оша мехӯрем ужин биям, майлаш. А хоҳи нахоҳи аввал ужин бо ош мемонад, де? Фардо сар мехези, бувам ҳамина гарм кида, бачам мебинад, хуб увол нашавад, мегӯям. Раҳмат. Ҳамин ман примерно ҳамин вайка буромдагӣ, где-то як ду-сета обед мехештагӣ, як рӯз кор кардосиму, соат 12 шудагӣ обед нест. 1 шудагӣ обед нест. Ҳамин где-то соат ҳамин 2 шудост ки буд ки соҳиби хона бенам дута вай занакча ёст, лаганчи қидда онлошам давида. Ҳа хайрат ош омад, усто гуфтам, ҳозир ишкам сер мешавад. Ҳам тукшон бенам дута нон. Ҳа ош набуд мегӯям, мега, не ош набастим, ба сали бевақт мондем. Ҳа малаш. Ту кас бо гавза гавза бурафтосян. Зулфи, ин ҳозир устово нони вай шах шудагита дода, али чихе немебинам. Ҳа усто ки худам мегирад де. Раҳмат. Ҳамин хато накунамга, ҳамин ӯй ман ҳамин стендапри стендапиш кунад. Ҳамин усто устогиша кунад, лекин ӯй ман. Ҳамин хел кунем ё далчи болчи буровад ме? Раҳмат, раҳмат. Гап нест, гап нест. Хай, ҳа гӯйтонам, не гӯйтонам, по-любому во мехӯрем. Ё саҳнава, ё хона. Қаршиви нақш шудме? Молодцы, раҳмат, раҳмат. Ҳамин хел мухлисои ашадии мо маъқулде, саломат бошед. Инак, боз як стендап комики нав, якуми мо мебурод, лекин шумо аллакай вайнҳои варо дар Инстаграм дидагӣ мумкин. Бача бисёрам аҷоиб мебошад, бисёр гуфти русо желание пайдо кард ки баромад кунад. Барои ҳамин пешвоз мегирем Азизҷон Сатторов. Аввал салом. Номи ман Азизҷон. Ман ошнои Муинҷон. Ну, который ошнои Азимхон. Азимхонро мешиносед ҳаматон? Писари Аъзамхон Акбаров. Ҳозир ман худам мефаҳмонам. Номи ман Азизҷон. Ман студент мехонам, бо корам мекунам ОАСБ. Як рӯз ОАСБ кор ки созги будам, эта мардак омадан гуфтанд ки укоҷон аминут мумкин мегуфтанд. Ҳаман лаба акоҷон гуфта равам. Ами ОАСБ чанд кас кор мекунад гуфтам. Ман гуфтам якта раис кор мекунад гуфтам. Мондагиҳо чӣ гуфтам? Мондагиҳо ойлик мегирад гуфтам. Сони хай корбуро шуд, онҷо буромдим. Буромдосаги манда ҳаматон донитон агар ОАС универма канда ва ҳай талбандаҳо мешинанд. Бурафтос гуфтам як сомон дода гузаравам агар укоҷон аминут биед гуфтам. Ман гуфтам аку ино буромдам мегуфте. Пешом равам лаба гум пеш ман 5 сомон медодӣ. Ҳозир яку 1 сомон додӣ. Тинҷи мехудаш гуфтам. Ман гуфтам хай якун фаҳмид шароите, хай занг гирифтан накор, тӯй гум. Зе кун, тӯй та ашоти ма мекунӣ мебудиям? Сони баъди вай баъди унҷо буромдан девушка медидам. Баъди вай девушка медидиму дуказ гиди боғбе чаҳзоски будем. Дуказ бирафтосим, ман вай батар, вай аман батар, дуказ гӯл боем бирафтосим. Ҳеҷ чи гап намезанем. Сони вай гуфт ки гӯш кунед, як соат иси ра рафтосим, ҳеҷ чи гап намезанед. Ақаллан як ягон амин суханои шерин гӯед гуфт. Манам амти содиму лакомка, печенье, қанди сафед, навод гуфтам. Сони соду гӯш кунед, ҳамин эхе гапо дакор не, ҳамин ягон гап гӯед ки ту дилам тез занад гуфт. Со ман гуфтам ҳам ту гаштаму гӯш кун, пуштатанда дадод гуфтам. Ҳамихе зад дилаш. Со баъд унҷо хону рафтам. Ду хону рафтам, ку манам ҳама бой кунам гуфте калёши дадом ба бехит хондам. Вай якуним сол эси исодасе, ақаллан як кас намемурад ки дадом вай рафта калёши пӯшану бинан вай бехияй ку. Со баъд вай хай малаш гуфтам форми мактаби дай яъне дарса пӯшнаму маршка ки бурафтос ки будам. Маршка ки бурафтос ки будам ошном кади ата хола даромдам. Ата хола даромдану ту бинан ҷо нест. Ата ошном ҳамун ҷо дод хола шитан. Сони гуфтанд ки раҳмат бачаҷон, мана дуо мегирад. Илоҳим тиям мӯл таракак шин гуфтанд. Мана бечора 15 сол шиш. Ҳамин ҳаматон донитон агар теги дари университетове декан ё замдекан ё ягон муаллимаҳо месад, а? Медонитон, а? Ҳамин хемия охе? Ҳам муаллимаҳо месад. Ярос ҳам ту ҳамун амашка фуромда равам декан. Ҳа Сатторов чуришки гуфтам. Ман гуфтам муаллим ин проблеми шумо не гум. Чӣ проблеми ман не? Чуриш нагифтӣ гуфтам. Ман гуфтам муаллим ришкира кам набуд гум. Инаш проблема не будям. Ҳамам гуфтам ку саришанда проблема шумо не гуфта гуфтам. Е, ҳайрон мешам. Соня хай хулас синфа даромдим. Синфа даромдим, бенам ҳатто ошном зиқ шидаст. Ман гуфтам ту зиқ шидӣ гум. Ҳамин мошин гирамми ё зан гирамми гуфта ӯй кишидаст. Ман гуфтам гӯш кун, ошно гуфтам. Дилат почакат бисӯзад мошин гир гуфтам. Не, агар дилат желудкат бисӯзад зан гир гуфтам. Вай ҷинне рафта зани мошиндор гирифтааст. Як рӯз буом ки шиштагӣ будам, карта боз каде. Где-то баъди як соато буома хобашон буд боли Австралияве. Сони хулас дадом даромдомдан. Ҳамин дадом ягон бор мана ду бор задагишон не. Ягон бор. Ё баъди якумаш исаманди немя. Ҳамин дадом ягон бор хона мас намебиён. Ва ё мас мебиёрам. Як рӯз ҳамин худам ту мешинам, ӯй мекунам. Ҳамин фақат ҷои шиштагим ҳамин ӯйҳои ҷинни ҷинни мебиёд, де. Ту шинам, ҳамин ӯй кадам ки ҳамин ӯйи ман бе. Ҳамин кучуко вақташанда ҳамин арҷуманӣ мекунам гуфте, ҳамин хестан аёдошон буромдагӣ ӯйи ман бе. Со як рӯз панҷшанбе рафтос ки будам, якта қассоб писараша ҷанг кардост, де. Писараша ҷанг кардосту гӯш кун, чу ҳама лахмои фурӯхтӣ, Ҳам ту паттингу устағону ин пӯстумбаҳоя мондӣ гуфтааст. Ой бачаам айсу дадо имрӯз ягонта шинос омдагиш не будааст. Эми рости гап ман гандаям непредсказуемый. Имрӯз ман саҳнамде фадо бошад якшанбе. Ҳама шумо шавад Азизҷон. Нағз баромад кардем Азизҷонам. Молодец, молодец. Раҳмат, раҳмат. Марҳамат пешвоз мегирем Хуршедҷон Рустамов. Як кафка. Ассалому алайкум ҳамаве. Дутта эълонамай, якумаш дара рускунтон қалавро майҳои медона. Дуюмаш ким телефонша гум кард? Просто 14 прои ман ба қалавр телефон кардам. Рафта гиртон соне. Так, пайхас кетом як чизе. Ӯрусо ганда мӯл шудагӣ. Ӯрусо ганда мӯл шудагӣ. Чӣ хеле ки худи ӯрусо мегӯяд, панаехали. Чӣ хеле ки тоҷикон мегӯяд, осиё ба навбат. Ӯрӯз якташ омда мегӯяд ки брат, ягон кори зӯр ойлики нақс ки ҳай мебудааст. Ман ҳа ҳай гӯям, гуҷонда будааст? Россиянда гуфтам. Ани мо ҳама ҳамҷӯ мерад. Агар ман мӯл нигоҳ кунтон, парнетон сали хушрӯтар менамод. Дадом мегуфтанд ки ту буват ба мондог. Бувам мегуфтанд ки ту дадот ба мондог. Чӣ хеле ки фаҳмидтон, ҳеҷ ким худаше бенур хостан намегуфт. Ҳозир пайхас кардост ки бошдом мӯр телефонро нигоҳ кардосям. Инҷа подкаст нест, просто 18 000 телефон харид нигоҳ кам хе. Бывший девушкам тиллои наз медид. Ман бошам сереброе. Ҳам ба вай ба 10 сол додам, ҳам 5 сол. Ӯрӯз Қайроқум якта таксита қибдам. Не ман ба сазандако гуфтаму саддам. Шуткои сали вазбин. Хай, чӯ ханда накардостон? Шуткои ман пулои благотворительный бой не, то ҳамаи рафтарест наждако. Дине як кори хайр кунам гуфте, якта бомжа мошинки задам. Хай як рӯз ақала больницу хорват гуфтам. Ҳамин чизе пайхас кардагими? Одамои фисимба сали бандагӣ кавша бастан қиин. Агар алов ба мӯл нигоҳ кунтом, медонтом зе мешавад? Шумоя аппажарни акор холӣ монанд. Он рӯз писарчам аболи диван ҳаллос карда, ман человек паук баст. Ҳам бози танис бо ин перчатка пӯшта гаштааст. Дар бори бувом гап мезнем. Бувом тӯямбе задни салтом нам гуфте домоталбона як сол ба ғеҷонда. Рости гап ман дудба аллергия май. Намбе вақти лалола ве гиди плитка учаздиги. Якча пайхас кардам, занакои хонаш ба авқотка наметонистиги, кучкашон сали фарбе. Чӣ хел ки достон хони монд кучук нест ба. Манучер гап нест бе. Мефаҳми мене. Хон шумондаам нест на кучук? Хайрат ту ҳайи. Ҳамин он рӯз аз интернет хонам маҳичаҳои аквариум аз депрессия ёрдам мекардиям. Намедонам, Ҳамиққа хӯдосиам вообще ёрдам накардост. Як чиза пайхас кардагими? Боксёро, мӯли боксёронда мӯш нест. Пайхас кардагам чиза. Ман о як советам ай. Ам скакалкаи сали дарозчи харитон. Раҳмат ҳамаве. Музыка. Инак пешвоз мегирем навбати стендап комики мо аллакай сеюмин бор бромдост. Барои ҳамин метавонитон аллакай кавошкади занитон оя. Инак Каримҷон Шарипов. Каримҷон Шарипов не, ако Шарифҷон Каримов. Хеле ки гуфтам номи ман Шариф, если чо ман ошнои ваҳо не. Мана ман пеши шумоҳо саюм бор бромдосиям, гуфти русо ки третье свидание. Ҳама медонадам баъди саюм свидание зе мешавад. Ҳама ман ожиданием айн шоу калон, худо хоҳад ами шоу гонорар метим ту гуфтам. Пеш мана умуман ҳеч ким намешинохт. Ҳозир хотя бы ҳӯ стендапер ту ракирои дароз мекунӣ ё неми мегӯдем. Недавно а интернет хондам, Россия ҳамихе приложение сохтиян ки барои баччаҳои майда банковский карти недадошки бувашки привязать мекунад ини баччае. Вай бачча медарод а дурни ҳамон приложение ягон вазифа иҷро мекунад. Например, хондае уборка кардан дар кор. Ҳамон вазифае агар иҷро кунад, ашоти дадои буваш има пул мегузарад. Акун анимова чӣ хел? Мо ягонта вазифа иҷро кунем, агар зе мешад? Зе, зе, зе? Тӯри мо бо якти дига вазифа метиҳам. Акун пул пустан анимо чӣ хел? А калоно дангал пуста наметонем, бачаҳои майда дурӯқе вақти иданда пеши калоново рафтагӣ, ҳозир иди пули метиҳад гуфта. Ҳам ту калоноям иди пули дароз кунам, ман бачаам ина гирго, не, не, ман намегирам. Не, не, охи мананда ҳай ман намегирам. Ламатса ҳай кун, на самом деле дил хостост, не ки ламатса. А усуб во истода зе мегӯн, гир бачам одам дасти калона намегардонад мегӯд. Тӯрими? Ҳамин гир бачам одам дасти калона намегардонад ҳай ку, а пушти ҳамин мо ганда мӯл калтак мехӯрем. Чӯ медонед ми, когда дадо ё бувам ова шапалоқа дароз кунам, мо чап наметим, чунки одам дасти калона намегардонад. Ман ҳамин ду выпуск стендапа буромдам, фақат дар бораи бувам гап задам. Бувама ганда гуфтам, бувам мана мезанад гуфтам, дирӯз хона иштегинанда бувам падарат ба раҳмат, ман ягон бор чиз задагӣ будам, гуфта ҳамихи тапчика ки зад. Лекин ман всё равно дар бораи бувам гап задан мегирам. Узр буве, хонава гап занам. Хеле ки медонед, то мӯли бувао ҳамин агар праздникова ё зодрӯзшон ягон чиз падарка кунем, гашта худамо метиҳанд, мӯлиошон ҳамихе. Ман 8 мартанда ададон пул гирифтаму бувам ба додам буве, ман худатон ягон чизи нағз медиктона харид гуфтам. Бувам гуфтам ки не, бачам ту студент, ту заруртар, ту истад гуфтам. Я гуфтам. 21 мартанда рафтам айфон падар кардам бувам ба. Бачам ман ин ба сарфам намерам, худат ба истад гуфтам. Ман ин системае фаҳмидам. Ин маҳ день рождения бувам, худо хоҳад ман оё PlayStation подарка мекардаги. Ин гапа дадом фаҳмида, ту ҷинними бувад PlayStation-а чо мекунад, зимни покрышка подарка мекунӣ будиям. Камакак дар бораи ҳамин халқи худомо гап мезанам, мова ҳаққони гапи мардум заруртар, ан чем гапи худомо. Ҳамсоя зе мега. Раҳмат, раҳмат. Ҳамсоя зе мегӯд, вай зе мегӯд. Ман эсаманда ҳай, бува ман ҳами хел де, фақат гапи мардум, эхе наку ҳамсоя бинад зе мегӯд, меҳмон биёд зе мегӯд. Эсаманда ҳай хона пажар шудагӣ буд, хона сӯхтост, мо пажарнико ҷеғ зигомо не, ин бесерива чӣ хегонгиси ҷеғ мезанем, айб мекунад будиям. Ин ҳеч не, вақте ки меҳмон меомдагӣ мешавад ку бутун дига история. Дав бачам бозор барав, шоколадои қимат гир, писта писта гир, бодом гир, укоминова инҷаи рӯв ҳама ҷои пок кун, ягон ҷо пил намонад. Ман ба нигоҳ карда, о ту зеихи футболки бомжо бо ин гашти дав рафта элиш кун. Ва ин футболки ман ба худатон харида додагӣ. Ман фақат ҳамин ки мегардам. Ҳе, ман ба гапгардонӣ накун, дав рафта элиш кун, гуфтам элиш кун. Ҳамихи гапо шуда месаде, тӯриме? Камакак дарвеш шудосиям весиё. Гапа росташ ман мана КВН ба аввал буромдагӣ будам, ҳозир мана стендап ба буромдосиям. Мана ҳаётам дигар шуд. Дигар шуд акун ба кадом маъно? Ман Азия тамошо кардани сар кардам, чунки мана Азия нишон метиҳад. Якум выступлением эсаманда ҳай ман пеш дадом ба рафта гуфтам ки дадо мана имрӯз мана якум выступлением а телевизор нишон метиҳад. Гум табрик бачам, молодец, молодец, ҳама хешои ҷеғ задагӣ, гӯспанд куштагӣ, ҳама пеш телевизор ба поида истодааст. Ҳам ту ман бурондам, ассалому алайкум, бо шумо ман Шариф Каримов гум, сразу очам дуо кардани сар кардам. Илоҳи мартабата Худо баланд кунад, дадом анҷа пас кун, пас кун, оча дуо кардосиям. Хай телевизора ман пас кардагӣ. Телевизора ман пас кардагӣ, очам қуюқ дуо кардосиям. Ҳам ту дуо карда шудам ки телевизора овозша баланд кунам, Музаффарако ашёли индиски буромдам малам бекишта. Лекин мана мешинохтагиҳоям сали мӯлтар шуд. Як рӯз кӯча рафта истам, якта одам йихти стендап, стендап гуфте. Ҳа, ҳа, ман ту а куҷо дидӣ мана? Гум, а телевизор дидам, гуфт. А куҷо? Гум, ҳей вай магазин ба шумои а телевизор нишон додааст, гуфт. Ман гуфтам, ҳа чи хел выступлениҳо маъқул мегӯм, намедонам, ваҳо беззвук тамошо киштааст буда. Дирӯз пеши травматолог ба рафтам, зонум дар кадам даромад. Пеши травматолог ба рафтам, даромадам, салом алейк кардам. Ман гуфтам, духтур, ҳамин давам агар зонум дар кадост, чо кунам? Гум, надавид будиям. Ман ҳозир зе ин дафъа пеши духтур ба рафта, духтур, ман авқот хӯрам, желудкам дар кадост, гум, авқот нахӯред мегӯед ми? Роиш кун духтур ода, гум, мехоҳад. Раҳмат. Хоҳитон табрик кунтон, нахоҳитон де, ман недавно права гирифтам, дадом ман ба мошин гирон додам. А конечно, папин синочек, ини ҳамсоя неку дадом гирон додам ман ба. Хай ҳеч не, мошина гирифтам, ман ганда одами нервни шудам. Бувам гуфтам ки ҷур бачаам бу мошинат ки ҳам ту магазин ба рафта бием гуфтам. Ҳа майлаш гуфтам, ҳам ту мошин бештиам, нерв буром дости, шаҳр ба движение ҳаққони вайрон. Инаш сурх ба гузаштаги дод гуфтам, ҳо пеши хода саати, ҳо ихел скорость ки ҳай накун, ҳо ту ҷинними чока дости. Анҷа бувам исода, шуд бачам, худат бибиё. Мошини заведит кун, бурафтем будиям. Ҳамин якта гапа пурсам, чу авқоти хӯдоскиётонро мӯлиётон сторис мекунтон? А? Ҳа, духтарова, майлаш ако. Шумо фақат ӯқтема мегӯед. Бале. Духтаро, чу ҳамна сторис мекунтон? Зе шумҳо ё аввал як чумчи хӯда мебинтон, мебинтон ки намакаш пас ҳавзи сторис кунам, намакаш чоқ мешад мегӯедтон ме? Чуве мӯлиҳо ҳамин мошин ба агар пеш бешидагӣ бошад, съёмка карда ва я сторис мекунаду пуш бешидагӣ бошад не? Зе ё ҳама отписаться мекунад, ин лох мегӯд ме? Задний ведущий мегӯд ме? Ман нафаҳмидосиям де мине. Хонанда агар кучуку гурба бошад, агар мои домашние животные гуфта ва я сурат гирифта сторис мекунтом, гову гӯспанда не. Чуве ваҳо ҳайвон неме? Чува ё мурға моя птичка гуфта намемонтон. Ё шуҳова зе кучуку гурбаотон гӯшту тухм метиҳад ми? Мехӯритон мемоне? Не, а? Тӯри ми? Ё хайрият, хайрият баъзиётон ҳайтон ки борон борад сторис мекунтон, ман ҳам биниёка анҷом мепӯшам. Последний день лета проведите с кайфом на чиле, на расслабоне, суратчаҳои мондагӣ, эсу эсу. То ихе накунтон тобистон хафа шуда дига намебиёд ме? А пушти ҳамин коротон феълаш омад, мана бо як маҳи даро солиам тобистон. Хай шаби хунук досту. Хай, эдо текста. Раҳмат. Раҳмати калон мешудааст ку як кафка бе шумо барои Шарифҷон Каримов. Саломат бош, Шарифҷон, молодец. Ман акнун мехостам ки шумо кафкӯби пурмавҷ кади дӯсти азизи мо Далер Раҳматовро пешвоз гиред. Имрӯз стендап мехонад барои шумо. Як кафкӯби шумо. We have a score itself. Марҳамат, Далерҷон Раҳматов. Микрофон барои шумо. Ассалому алайкум. Номи ман Далер, если что, ман маст не. Омади гапба як рӯз пеши духтур биравам. Духтур мана дид, гуфт ки Далерҷон, оператсия мекунем, нағз мешӣ. Ман гуфтам, ҳамин хел ме? Чо кида метонем? Ҳама кор кида метонӣ, парк кида метонӣ, ҳавоз кида метонӣ. Набошад, 27 сола шавам, сони оператсия кунед. Э чува? Призив тамом шавад. Як бор телефон кардам, Азам Акбаров, алло, Далерҷон, стендап ҳай. Баромад мекунӣ? Ҳа, чанд пул метид ки? Фалон пул метиҳам. Ако ҷон, ман пеши оазиба ҳам ту истам. Ман тар кор мекунам. Бисёриҳо мепурсанд ки хоби ту чизе? Ман мегӯям больница бин. Аммо диги адат кардам. Ҳеҷ не ки дил базанад. Хонангиҳо вақте ки мана магазин ба мепурсонданд, мегуфтанд ки обеду ужина гир, чунки бачаам худо медонад кай ба мебӣ. Ман якта гапа гӯям, ман сигарет намекашам. Ҳа, ой мекунам ки здоровый образ жизни мебарад ме. Не, просто туберкулёз зачем нужен? Боли касаливе. Кинои Марвел ҳама дидаги, супергерой, Капитан Америка. Агар ҷои ҳамун героянда ман мебудам, роли Таносба мана мегуфт, ман камни бесконечности намековам. Ман ягон духтури нағз мековам. Ман хушдостми стендапам, ако? Якта мечтам ҳай мана, худо хоҳад ягонта королева бошад, точно туй мешам. Ҳаматон марҳамат, бошмо худаман, Далерҷон Раҳматов. Молодец, Далерҷон. Гапа росташ инанда дута шутка як кӯмаш буд, халос мондаги ҳамааш ҳозир импровизатсия кард. Як кафкӯбӣ шумо Далерҷон бе. Саломат бош, Далерҷон. We have a score itself. Ташаккур, мухлиси азиз. Мана ҳамин хел буд аз Далерҷон баромад кунандем бо. Саломат бошед. Мумкин ки Далерҷон имрӯз аз ҳама зӯр баромад кард. Вале ман уже ӯсна намедонам, уже Музаффар онҷо гира кардааст. Ако чу Далера пеш аз мо сар додид. Хай, албатта ҳамаш зӯр мешавад. Инак мо давом медиҳем ба саҳна бо як стендап комики навбатии мо ки дар саҳна аллакай Панҷум бор баромад мекунад. Дар ҳамин ҳар як барномаи мо ҳаста. Як кафкӯбии пурмавҷ кунитон, агар накунитон, агар все равно монтаж ба хушрӯй карда мекунам. Азимхон Акбаров, як кафкӯбии шумо. Чокуштан ҳамва салом. Номи Азимхон. Ман якуми одаме ки стендапи Тоҷикистон ба айс Америка мехӯрад. Ҳам ба пеш аз сар кардан мебахштам. Об нестми? Сар кардем. Аъзамхон Акбаров майда буда ки шонанде. Вақте ки авқотро адо мекарданд, хонангиҳошон қарзак местигем. Ҳозир ҳадди охир зарнигори сара кучук талакат аст. Кучук бояд бо доказать кардааст ки дӯсти ҳақиқии инсон аст. Об дидом. Шапараке ки медонад як рӯз зиндагӣ мекарда кише ҷиноят карда бо 15 сутка зиндагӣ кардааст. Соҷида хола говашона мехе сахт ҷӯш диҳанд ки говашон рафта абболошон ариза навистааст. Духтуро вақте ки диктант менависанд, мурхати духтурои дида почкиша шикаста патфтааст. Вай, Анвар Ахмедов вақте ки раҳмат, ҳозир хӯрам. Ина чо кунам? Анвар Ахмедов вақте ки бачаҳошона мактаб медиҳанд, директор 3 сол насакалот мегифтиянд. Вақте ки Аъзамхон Акбаров акӯчи одамои мӯле мебинанд, дилашон баромад кардан мехостад. Вай, қассоби нав ёдгир, қассоби нав ёдгир адзе сар карда натониста, худаша гӯсбанд ба муаррифӣ кардааст. Якта занак шабона пеши шӯш барафтасу гӯшаш ба паска медони томице гуфтааст. Ҳама шуд ки зӯрам ҳамин буд. Духтарое ки баландӣ метазад, каблук намепӯштааст. Рости гап, мана духтаро защитники футбольный клуб Хуҷанд мондок мекадаст. Чувакам бад кадат нито будаст. Вай, Мадина ҳамехе духтари бенур будаст, ки келин шуда кишанда келин фурӯшон ба менеҷер по продажам чехстаст. Ҷинни афтам винти. Вай, вай, ҳозир директори Мерси Баку вақте ки гарданашона чет ба нигоҳ мекардиям, овозе мебаромдааст. Раҳмат, бо шумо буд Азимхон Акбаров. Азимхон Акбаров. Молодец. Хай, дидостон, эксперименто шудост. Бисёр эксперименто шудост. Мо дидосим, кадоми шумо маъқул шудост ё действительно хешои Азимхон бисёр имрӯз омдам. Ман намедонам, не ки маъқул шуд ме Азимхонна варианташ? Ким шунида натонист? Ким нашунид? Ҳама шунидтона? Шуд коша? Шуд. Самое главное. Мо акун агар нашунидагӣ боштон, агар пули билет тоза гаронда медодем. Нақс, раҳматҳои калон. Яке аз пири корон мебурад ҳозир саҳнава. Стендап комики навбати мо Алишерҷон Шамсиев. Рост, хатанака қурбон, боли мост ва нака бори бурбон, кори ифлос ва сири зиндагита ҳамада нагу асос. Ката ката гап зан, рӯи рост, хатанака қурбон, боли мост ва нака бори бурбон. Ҳама ва қалай родноё чихе шумо? Эхти мӯлам мешидтон меё? Ман анҷа досиам ганда мӯлде шумо. Просто через один шидтон. Ҳозир Абдулло буронда камтар дар бораи ҳамихе гап зад. Имрӯз агар Абдулло гум шуда монад, ба ногоҳ реаниматсиони меёванд ҳама бия. Ҳамихе. Аҳамият додитоми Хуҷанд ба Ӯрисон мӯл шудагӣ. Дирӯз дута ӯриса дидам, шинос шудам, қатиш гап задам, ба гуфти худаш аку ман переводка гап мезанам. Ман чишми ваҳова гарм намудиям, алакадом шиносашма мондо кад мене. Короче, вай ӯриса гифтам хону будам, чашмаве. Меҳмондор кумо. Ҳам ту хону равим, қасташва гифтен дута труба кафид. Чотта ҷош. Пагӯра сар хеста, спасибо, мо бурафтим. Дальше дига ҷо рафтанамо дар кор. Гуфт, тинҷиме истон, завтрак, павтрак, обед, эсиосу гум. Не, чашматон чиста Европа бой будааст, гуфт. Чихе гум, на газашай, на обашай, гуфт. Дирӯз ошно ман Россия омад. 8 сол фақат ҳамин чоғба мебурафт. Имсол омад ҳамин чоғба. Зева омдӣ, гум, ман хизмат мекунам, гуфт. Ухти, гуфтам, ё буро баданам вағ кард. Ту мурғакча медавад ку қит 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 када. Вағ кард бадан, ман гуфтам, ман намехе он кас хизмат мерад, гӯяд тоҷик ганда фахр мекунам, де, чунки рафтан дар кор унҷо ман рафтаи ку. Якта гап, агар доинтон хизмат 18 то 27 тӯрими, ҳама медонад ин информатсия. Ин сали ӯй ман ба хато, чунки айни вақти хунҷӯшии бачаде 18 сола шуд, айни ҳт-ҳт-ҳт, рапта эси өсу темача өсу рафтан дако, вае дидан дако, инашки гапаш гирифтанаш дако, ваеша патфтанаш дако, инаши ёфтанаш дако. Байдаш мӯлде бачи ҳамун вақт. Ман якта предложением ҳай, битон хизмате баъд аз 27 мекунем. Чува гуфтагинда бачанда уже занаш ҳай. Дута бачаш ҳай, который ҳар шаб барои вай памперс овардан дар кор, авқот будан дар кор. Хун уже ҷӯшида тагаш гифтагӣ. Баъд аз 27 кунем, айко военкомат успеет намекунад. Хе доброволец мӯл мешад. Ман дуюм бор худам мерам. Айни ҳозир вақти рафтанам айкон, патофта мебаравам айку. Ким шунавид военкомат гиви худша эълон кардааст? Шартҳои гив шумо 18 то 27 сола шудантон даркор ва ҳамаи аъзои комиссию подписатсия кардантон даркор. Зера. Выигрыши призи гив ин 2 сол ҷои хоб бепул, 3 маҳал авқоташ ки. Агар мардак хизмати модар ватана кунад, занак хизмати буваҷону шӯҷоншоно мекардянд. И имрӯз хона рафтам, сарам дар коз, баъд аз кор сценарий навистагим не ҳоли. Сарам дар кадост ки, сарам дар кадост гуфта монам ки келин дам онда калам қабида массаж кард. И ҳамахи форид гӯед. Ман гуфтам молодец, ганда форид гӯм. Занаки логикаша бентон зе мегӯяд. Пеш аз ман ягон кас шумои саратона массаж кардагӣ будми? Саволи он ту ключокдор де, Фройтон адо мейбоин хибда мегирад, онҷо разделка ябро мехӯрад. Манам хай ганда не гуфтам ки не, то туя сарам дар намекард гуфтам. Не, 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 ман хонадомод не, лекин занама наз мебинам, ягон хеваяш нест. Просто занако шумоҳо якта гап мегӯям, илтимос занҳо, шумо апаша филм месозтонде, ҳаққоне. Ганда, агар мардак филм паша созад, мошина лах-лах якта четаш чаққа гӯяд мисол. Занак наоборот ашде. Дирӯз якта ошно қариб аз занаш ҷудо шуд, хайрат ҳал шуд, хурсанд мод дошта ҷудо нашудагиш. Зе тема шуд ки брат фаҳмоя бор ман бегӯм, карочи келин аман хафа шуда хони бувашба бурафт. Зе бегӯм, мананда дута телефонам ҳайку. А чо кадаст гӯм, ҳавай ӯйкат ки мананда оимам ҳай. Ҳам бувашки зе темака буронда бурафт. Ман занако якта шумо якта гап мегӯм, мардаканда дута телефонаш бошад, вай мардак оимбоз не? Вай мардак таксист. Вай такси мезанад, вай дута ширкат ба кор мекунад. Вай оимбоз не, вай ширкатбоз вай. Ҳамаш барои оила? Айн тарсидан даркор не. Агар мардаканда дута телефонаш бошаду ҳар душам ду симкартагӣ бошад, амин сайли тарсидан даркор. Амахе. Раҳмат ману. Якум бача хизмат кардаги ин зеки гӯяд ман қабул мекунам. Бачаҳо ҳозир ганда ҳамаш пешрафта шудаги. Мана меқча бачача як намуд гав мезанад, кам ту шок мешид, ту шок. Дирӯз писарчи калоним мошин бештиму пеши банки Эсхатов ду сета коромо буд. Пешам бештесу савол додост, савол додост, савол додост, савол додост. Эхилаш якта савол додам, ту тупик ба рафтам де. Гуфт ки дадо мана агҷо хӯрдагӣ гуфт. Майда ча бачача? Ман гуфтам, а магазин? Гуфтам. А кадом магазин? Гуфт. Пеши банки Эсхатов шидем, ҳам ту ӯсунаш нигоҳ кун, то магазин нинича навистаги болош бе. Эй на, ман ин магазин гуфтам, нинича номаш гуфтам. Ҷури диабо равим гуфт. Ман гуфтам, зе ягон магазин претензия тай мекӣ гуфтам. Зе ягон чиз нито шуд мекӣ гуфтам, зе гап ки гум. Не якта укоча гирим гуфт. Уко тай ку ман навака магазин хӯрдим паймам ишма шуд. Гум не, якта гирим гуфт. Ман гуфтам, вай магазин эхе кор намунад гуфтам. Вай магазин ба даромдан дакор, ариза навистан дакор. Вай нӯма дида мебурад вай чизе гуфтам. Сони мебиёд СМС-аш ки омда гиритон гуфта гум. Не юҳ дароим юҳ дароим намешад гум. Дирӯз ман ба загран гифтид ку. Як мава не ду рӯз ба пули сали мӯл дода. Ҳам эхка гирид гуфтоз де. Ман гуфтам ман агар оза эхка гирам вай бувад ба ӯгай мешад гуфтам. Вай тӯри намебиёд гум не юҳ гирид гирид ҷурид рафта харим. Донта пӯш гуфтам. Пӯш донта гуфтам оза феъла мена биёрам ин шаби рӯз ҷумъа гуфтам. Хай, бо шумо буд Алишер Шамсиев, зинда боштон. Ягон бор труби хонтон накафад. Раҳмат калом! Як кафка ба шумо Алишерҷон Шамсиев, ҳама вақт боин беҳтарин.